лимит ва ё маҳдудияти эълоннашудаи шадиди барқ дар минтақаҳо хусусан навоҳӣ ва деҳоти ҳаммарзи душанбе сокинонро ғофилгир кардааст. мардум интизор надоштанд ки дар моҳи сентябр ва чунин ҳавои гарми тирамоҳӣ ҳам рӯзона ва ҳам шабона барқашонро беогаҳӣ хомӯш мекунанд. муддати як ҳафта шуд киштестиян аз соатҳои 8 саҳар мебара бега 11 шам мекишанд. мақсад мегем чӣ гапа мега ремонт рафтестай дар соати 11 шам ман намедонам чӣ хел ремонтае ки мақсад нест ҳами свети мо бисёр вақт. бебарқии шадид махсусан дар тӯли як ҳафтаи ахир ба тоҷирон зиёни калон расонидааст. онҳо мегӯянд агар вазъи таъмини барқ чунин идома кунад маҷбуранд аз тиҷорати як теъдод маҳсулоти ниёзи аввалия худдорӣ кунанд. якним халадани қайб 300-350 сомонира дина буровардем партуфтем мо марожнико мо об шуданд. шаб мехезем ба умед мегем свет астай консернера дагиро мекунем мерем мебинем бороҷ аз иштай на марожнико мо об шудай намедонем мо чӣ кор кунем. тақрибан ҳамаи деҳоти атроф ва марзи душанбе ки марбут ба ноҳияи рӯдакӣ аст ба ҳамин вазъ рӯбарӯ гардидааст. дарди сар эҷод кардани бебарқӣ дар бозорҳо рӯшан ба мушоҳида мерасад. тоҷистандар мебия вақте бинад ки маҳсулотон ки безебай намега ки шумо ки свет доред. вақте мега чи ба маҳсулотон безебай дам кард агар не ки сурокҳошон свежи ҳамаш ҳаста суроки не ки свет ки аз бад ки свет ки нестай мо халдаи мо кор ки намекунам ҳама чимо минад чи маскамо чи сметамо ҳама чимо дам кара хестеста вақте ки свет ки набошад. бебарқии шадиди рӯзона рӯи зиндагии сокинон махсусан дар таҳияи ғизо анҷоми корҳои сохтмониву таъмир ва ҳар кори вобастаи ба барқ таъсир гузоштааст. аммо ширкати барқи тоҷик токунун дар робита ба маҳдудияти эълоннашудаи барқ тавзеъи расмӣ надодааст ва ҳанӯз ҳам маълум нест ки ин маҳдудият ба хотири чист ва то кай идома хоҳад кард.